Нур ва раҳмат ва ғуфрон, куҷо ҳастӣ биё, моҳи шавқ ва лаззат. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Аз Абдурраҳмон ибни Авф, Худованд аз ӯ розӣ бод, ривоят аст, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: Худованд рӯзаи Рамазонро бар шумо фарз гардонидааст ва ман шабзиндадории онро бар шумо суннат намудаам. Пас шахсе ки аз рӯи имону умеди савобу боварӣ рӯза гирад ва шабзиндадорӣ намояд, сабаби мағфирати гуноҳони гузаштааш мешавад. Ривояти Насоӣ ва Байҳақӣ. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло рӯза доштан дар моҳи шарифи Рамазонро ба ҳар як мусалмони оқилу солиму болиғ фарз гардонидааст ва шабҳои онро бо ибодат гузаронидан суннат мебошад. Ҳар касе ки аз рӯи имону муҳаббат ва ба умеди савоб моҳи Рамазонро рӯза гирад, Худованд гуноҳони гузаштаи ӯро мебахшад ва ҳар касе ки бесабаб, беузр тарки рӯзаи моҳи шарифи Рамазон кунад, ӯ гуноҳи кабира кардааст. Чунин шахсро лозим аст, ки ба даргоҳи Худованд бозгардад ва тавбаи насӯҳ бикунад, то Худованд гуноҳи ӯро бубахшад. Ва ҳар мусалмоне ки рӯзаи моҳи шарифи Рамазонро инкор кунад, яъне онро напазирад, гӯяд ки аз ҷониби Аллоҳ нест, пас аз имон хориҷ шавад. Чун бо инкор кардани яке аз оятҳои Қуръон инсон аз имон хориҷ мешавад. Худовандо, паноҳ мебарем ба сӯи ту. Хулоса, бародар ва хоҳари имониям, аз мазмуни ин ҳадис ба мо маълум гашт, ки рӯза доштани моҳи шарифи Рамазон ба ҳар як мусалмони оқилу болиғу солим фарз мебошад ва шабҳои онро бо ибодат гузаронидан, намози таровеҳ хондан ва дигар намозҳои нафл, намозҳои таҳаҷҷуд хондан аз суннатҳо мебошанд. Пас рӯзҳои моҳи шарифи Рамазонро бо доштани рӯза ва шабҳои онро бо тоат ва ибодатҳои нофила гузаронем, чун дар ин моҳ ҳар як ибодати мо савобаш якчанд маротиба афзун мешавад. Ин фурсатро аз даст надиҳем. Вассалом бар он шахсоне ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд.